наврӯз идома дорад ва ин дам тоҷикон тасмим гирифтанд ки дар Анқара дар пойтахти Туркиё ин ҷашнро қайд кунанд. қариби 400 нафар ҳам тоҷикистонӣ ва ҳам намояндагони дигар кишварҳо омадаанд ки бо ҳам якҷо қайд кунанд ин ҷашнро. чӣ гуна мегузарад ин ҷашнгирӣ? Кӣ ҳастанд он тоҷиконе ки инҷо иқомат мекунанд? меравем мебинем дар гузориши вижаи мо. макони баргузории чорабинии меҳмонхонаи панҷситорагии Marriott дар толори барҳаво ки бо ҳаҷмаш майдони футболро менамояд, якчанд гӯша ташкил кардаанд. дар қисми намоишгоҳ фарҳанги тоҷик муаррифӣ шудааст. аз либосу лавозимот то асбобҳои мусиқиву хӯрокҳои миллӣ. қариб ҳама намуди хӯрокҳоро кормандони сафорат омода карданд. инҷо қариб 300 меҳмонони хориҷӣ лутф оварданд. кормандони корпуси дипломатӣ, оилаҳои онҳо, дӯстону наздикони тоҷикистониён. меҳмони олиқадру вижа бошад, вазири саноат ва технологияи Туркия Мустафо Варанг аст. ӯро сафири Тоҷикистон Ашрафҷон Гулов раҳнамоӣ мекунад. ҳарчанд тоҷикистон ва туркия аз назари ҷуғрофӣ дур ҳастанд, аммо қалбҳои мо дар канори якдигаранд. мо тоҷикистонро ба унвони як дӯсту шарики қадимӣ дар осиёи миёна мебинем. ансамбли падида барои ин чорабинӣ рақсҳои махсус овардааст. онҳо дар бораи ҷашнвора ҳамагӣ 2 ҳафта қабл огаҳ шуданд ва барояшон эҷоди ҳаракатҳои ҷадид дар ин муддати кӯтоҳ хеле душвор буд. зиёде аз элементҳоро айнан рӯзи баромад ба роҳ мондаанд. ҳамаш ҳасад баромад наврӯзи дуюм рӯзаш ман кӯйбиш рафтем яликати сеюм рӯз шаб аллакай шидандаку самолёт ино намедонад. рафтам духтаро сюрприз инҷо омадем фалака сар кардем зарафшоне сар кардем 7 дакор дем дару рақсои дем 7 рақса шумо бидед шоид будем инҷо мо яъне бисёр элементҳое ки ҳамин рақсои дошташуда аллакай дар ҳамин Туркия дар Туркия шуд бисёртарин дар Туркия шуд. бовар мекунед мон дар муддати 2 рӯз дар 2 рӯз як рӯз як рӯз анимо вале душворӣ дар тамрин, натиҷа дар саҳна. падида ҳамагонро қоил кард. меҳмонони хориҷӣ ҳатто ба рақс даромаданд, ҳам бузург ва ҳам хурд. мо бо даъвати як дугонаи тоҷикамон ба чорабинӣ омадем. бо фарҳангу бо чунин мардуми меҳмондӯсту хушодоб шинос шудем. шумо таомҳои хеле болаззат ва фарҳанги рангин доред ки мо шояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем. рақси тоҷикиро бори аввал мебинем, вале ончунон таъсирбахшу зебо буд ки мо ҳам ба рақс омадем ва хуб ҳам баромад. либосҳои миллиро тарроҳи машҳури тоҷик Умед Кучкалиев дар коллексияи арӯсак муаррифӣ кард. инҷо атлас, адрас, чакан ҳама хусусиятҳои либоси тоҷикӣ ба назар гирифта шудааст. зиёде аз моделҳо турк духтарони маҳаллӣ буданд. симои онҳо бо симои духтарони тоҷик зиёд монандӣ дорад. ман хеле шод ҳастам ки дар ҷашни наврӯз дар шаҳри Анкара иштирок мекунам ва ҳама нақшунигорҳои Тоҷикистонро мо маърифӣ кардем, инро диданд ва хеле ҳаловат бурданд. дар толори бузурги меҳмонхонаи Marriott садҳо нафар меҳмонони хориҷӣ ҷамъ омаданд ва билохира шаҳрвандони худи Тоҷикистон ки дер боз пазмониян ҳамин хурсандиву шодӣ шуданд ва ин дам рақси хурсандӣ мекунанд.
иқдоми баргузории наврӯз дар чунин андоза ба сафорати тоҷикистон дахл дорад. Мегӯянд ягон намояндагие аз кишварҳои ҳавзаи наврӯз дар Туркия чунин ҷашни калон нагирифтааст. Тоҷикистон наврӯзиро дар ин ҷо ба қавле соҳибӣ кард. маъракаи имрӯзаи мо дар як ҳусни тафоҳум, дар як фазои озод ва бо ҷалби санъаткорони тоҷик баргузор гашт. албатта ин боиси ифтихор аст. тамоми меҳмононе ки имрӯз даъват карда шуда буданд эҳсос карданд ки наврӯзи байналмилале ки асрҳои зиёд таърихи зиёд дорад. онҳо фаҳмиданд ки маънои наврӯз чӣ аст ё наврӯз чӣ аст, ҳафшин чӣ аст. дар маҷмӯъ маърака дар як фазои хубу дар як фазои нағз баргузор гардид. Анқара пойтахти Туркия калонтарин шаҳр аз ҷиҳати масоҳат ва дуввумин аз ҷиҳати аҳолӣ мебошад. Зиёда аз 5 миллион шаҳрванд ба сар мебаранд. Ин шаҳри маъмурист. Ин ҷо президент, ҳукумат, парлумон менишинанд. Ҳамаи сафоратхонаҳои дигар кишварҳо низ ин ҷо ҷойгиранд. Вале шаҳр таърихи тӯлонӣ чун Истанбул надорад ва сайёҳони зиёдро ҷалб намекунад. Манзараи асосии таърихиаш оромгоҳи Отатюрк мебошад. маҳз Мустафо Камол Туркияро ба он шакле табдил дод, ки ин дам мо мебинем. Барои нақши бузурги ин шахсият ӯро Отатюрк ном мегиранд, яъне падари туркҳо. маҳз Отатюрк соли 1923 марказро ба Анқара гузаронидааст. дар Туркия шаҳрвандони мо зиёд нестанд. Тибқи маълумоти гуногун ҳамагӣ то 10 000 нафар. қариби 600 нафари онҳо донишҷӯянд. зиёде аз тоҷикистониён хонадор шуда ба ин ҷо кӯч бастаанд. ҳастанд соҳибкорон, ки асосан ба воридоти молҳои туркӣ ба Тоҷикистон машғуланд. ва билохира шумори зиёде аз омор сайёҳонанд, ки хеле бисёр ба Туркия сафар мекунанд. Туркия яке аз шарикони асосии савдову иқтисодии Тоҷикистон шумурда шуда, раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон таклиф кардааст, ки муомилоти ду давлат муддати наздик ба $1 миллиард расонида шавад. ва дар ин пасманзар сафорати Тоҷикистон имрӯзҳо корҳои мушаххасе бурда истодааст. Фирӯз Умарзода, Навраз Рамазонов, гузориши вижа аз Туркия.